Аюб Усмонзода ректори донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров таъин карда шуд. Ӯро субҳи имрӯз санаи 12 апрел дар толори раёсати донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров муаррифӣ намуданд. Дар чорабинӣ ки ба ин муносибат баргузор гардид, муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Лутфия Абдулхолиқзода, муовини раиси вилояти Соғд Анвар Яъқубӣ ва устодону шогирдони донишгоҳи мазкур иштирок намуданд. Лутфия Абдулхолиқзода оид ба пешрафт ва рушди соҳаи маориф ва тарбияи дурусти донишҷӯён сухан кард. Вай гуфт, донишгоҳҳо барои тарбияи кадрови баланд ихтисос нақши калидӣ мебосанд. Ҳамчунин Лутфия Абдулхолиқзода, муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро қироат намуд ки он санаи 11 апрел ба тавсиб расидааст. Дати рақами 169 шаҳри Душанбе дар бораи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров таъин намудани Усмонзода ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Усмонзода Айюб Ислом ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. биёед бо як дасту дили пок, бо як дасту дили тоза танҳо барои рушду намӯи кишвар, барои рушду намӯи ҷавонони имрӯза, барои баланд бардоштани сифати таҳсилот, барои баланд бардоштани нуфузу манзалати омӯзгор ҳама дар якҷоягӣ кору фаъолият кунем ва ҳамаи он корҳоеро ки мо роҳандозӣ мекунем барои пурра барои дар сатҳи олӣ тайёр кардани мутахассисони оянда равона гардад. Анвар Яъқубӣ, муовини раиси вилояти Соғд, барои фаъолияти минбаъдаи ректори навтаини донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров бурдбориро орзу кард. Вай таъкид намуд ки аз ин пас таваҷҷӯҳ боз ҳам барои рушди донишгоҳ, баланд бардоштани дониши донишҷӯён, васеъ намудани ҷаҳонбинии онҳо корҳои мушаххас тарҳрезӣ гардида дар амал татбиқ карда мешавад. ва кӯҳнатарин муассисаи илмию таълимии қаламрӯи вилоят ва ҷумҳурии Тоҷикистон буда дар ҳаёти маънавию маърифати фарҳангии илмии сарзамини мо Тоҷикистони азизи мо нақши босазо дорад. қайд кардан ба маврид аст ки Усмонзода Аюб Ислом дастпарвари ҳамин донишгоҳ буда тавассути кору фаъолият, қобилият ва маҳорати кордонишон ба имрӯз ба вазифаи пуршараф ректори донишгоҳ аз ҷониби пешвои мардуми миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноб Олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъин гардиданд. муҳтарам Аюб Ислом Усмонзодаро бо ин вазифаи пурсараф боз як бори дигар аз номи муҳтарам раисулла Раҷаббой Аҳмадзода, аз номи роҳбарияти вилоят, мақомоти иҷроии ҳокими давлатии вилояти Соғд сидқан табрику муборакбод намоям. итминони комил дорам ки дар ин вазифаи пурмасъул аз таҷрибаи ҳаёт, таҷрибае ки дар ин донишгоҳ пайдо намудед барои пешбурди амалӣ намудани дастуру супоришҳо, сиёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноб Олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷидду ҷаҳд менамоед. Дар чорабинии муаррифии ректори навтаини донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ба ҷуз аз меҳмонон, устодон ва собиқадорони донишгоҳ иштирок намуданд. онҳо оид ба фаъолияти минбаъдаи ректор, рушди донишгоҳ ва баланд бардоштани донишу маданияти донишҷӯён сухан карданд. дар ҳамин ҷо таваллуд шуданд, дар ҳамин ҷо таҳсил карданд, ҳамин донишгоҳро хатм карданд ва зиёда аз 15-20 сол ба вазифаи раиси иттифоқи касаба хизмат карданд, барои халқ хизмат карданд ва мардум дуо карда будааст ки рӯзе шумо ҳам ректор мешавед. аз таҷрибаи бои ректорҳо гузаштаанд. аз мактаби профессор Абдуллоев, худо раҳмат кунад, ҷошони ҷаннат,
از مکتب سلیموف اکادمیک ناصر جان سلیموف، از مکتب رکتوری آن کس، از مکتب سید ناصرویچ کریموف، خدا رحمت کنه جاشان را جنت، از مکتب های دیگری که اینجا باز یک رکتور دیگری ما نشستن نبیف گذاشتن و چند سال وظیفه نایب رکتوری اوی کارهای تربیتی را اجرا کردن. ایوب عثمانزاده دستپروری دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک باباجان غفوروف می باشد. وی در فاکولته تاریخ دانشگاه مذکور از معلم عادی آغاز کرده تا به وظیفه سرمعلم تدسین گردیده است. سپس رئیس اتفاق کسبی دانشگاه را بر عهده داشته است. شروع از سال 2019 معاون رکتور عاید به کارهای تربیوی بودند. با امضای قراری حکومت جمهوری تاجیکستان از سن 11 اپریل به منصب رکتور دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک باباجان غفوروف تعیین گردیدند. وی عنوان دکتر علم‌های تاریخ پروفسور را صاحب می باشد. گزارش مفنوش کرو و نعیم جان ایوبوف برای برنامه اطلاعاتی خبر.